салом алейкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хурик Навад. Бародаро чӣ гуфтаниём ки подписчико навистанд, ана мега ҳолате ки мо мисол гузаштан вақте ки гузаштем чӣ хеле картинка мебурояд, дар тори экран чӣ хел бифаҳмем, ана ва вақте ки нагузаштем уҷажда чӣ хел мисол картинка мебурояд ки мо мисол определит кунем, бифаҳмем ки мисол гузаштем ё нагузаштем. Дӯстони азиз, ана чӣ хеле ки нами стрелкаро дидастен, ҳамин коди шумо мешавад, коде ки мисол ҳамун грин карта меспорен, ҳамин код мисол шумода метиҳад. Не ки касе занаш қати оилави семейни меспора, и уже шанс бисёртарай хубтарай да. Мисол якта код шумода метиҳад, якта дига код мисол оилатонда. Ана мисол через вақте ЗАГС дошта бошед беҳтарин ай да. Вай ки гузашт, янга ки гузашт, через вай метавонед шумо, а вақте ки шумо гузаште, через уже шумо мисол ана зану кӯдаку мисол фарзандотон обшида мақсад. Ана ка мегзарем ба чиз, бародаро нами коди шумо мешава. Хушрӯ тамошо кунен, и уже чӣ хеле ки стрелка бисёршон намедонад. Ана ка мегзарем ба қисме ки мисол вақте ки гузаштем, вақте проверка кардем, ана чӣ хеле картинка дар рӯи экрани мо мебурояд, вақте ба телефон проверка кардем. Бародаро як чиз ки ами якта сайт дорад, ҳар хел сайтода мисол чӣ хтона мисол чӣ накунед, и дар ҷаҳонай ана якта сайтай. Хоб силкаш ҳам мемонам описанида бидроед. Ана мисол мегзарем ба ҳамун ана мавзӯе ки аввал гуфта будем. Инаи сабаби нагузаштантонай. Вақте инаи картинкаро мебинен дар рӯи экран, вақте ки мисол худтон ворид мекунед, мисол ному фамилиятона, кодтона якум мезанед, ному фамилиятона, соли таваллуда ба штрих-коди ҳамин сайта. Вақте ки заден, ана баъд уҷа маълум мешавад ки шумо ана гузаштен ё нагузаштен. Инае ки дар рӯи экран мебинен, и уже ҳолати нагузаштанай. Мақсад хафа шидан дар кор нест, бо и тақдирай фақат дуогӯ бошен, бо соли дига худохоҳ бо меспорен, бо ҳамхе проверка. Одамое ҳастанд ки 20 сари сол меспоранд, яке мебини ана бахчон омад мекуна, мебини гузаштак. И ягон ҷои хафашавиш нест. Шояд худовандам розӣ нест ки шумо ҳамун сол равен. Барои вай ана ҳар якчи тақдирай, мо намедонем ки дар тақдирмон чияй ва ки ҷоҳо мегардем. Фақат ҳамин як месанҷем, хай шояд дар насибмон меша, мисол мебарем, хай гапа дароз намекунем. Бародарони азиз, ана картинкае ки кадоме ки гузаштай чӣ хеле мебурояд, ана ки тамошо мекунем, мебинем. Нигоҳ кунед бародаро, ине уже гузаштан шай. Вақте ки ҳамин хеле чиз буромад, тамом хурсандимон бояд айрои миллион шавад. Фақат айқафҳои документатсия, ана уже документатсия коруборо, мисол чи дар почтат ҳатто мебурояд. Касе ки намедона ки чӣ документоро таҳ кардан, ҳамун эсвиза ҳастай, ҳамун ширкато мерен, ширкато ҳатман мегатон ки чию чӣ дар корай. Ана вообще агар чӣ кунем, ман мисол дар ҳамин дри канал дорем ҷои сообщества, кадом документ дар корай, ҳамуҷа мисол ман мемонам. Вақте бинам комментариятон бисёр шид, бисёри бад талаб карде, пурсиден, ман ҳамун чизоро мегумтон, ана ми чизо чӣ чиз дар корай, номбар мекунам ва ҳатто дар уҷа мебинам, худтонам хонда чӣ мекунем. Хулоса вақте ки мегзарен, ана ми чизо мебуроянд. Инам чӣ хеле ки ҳамин чиза ина деви 2024. Мисол касе 2023 спордагай, то 2024 бояд мисол ҳамуҷа бирава. ҳамқа корай. Метавонӣ мисол 5 сари сол дар Америка мегарде, уже метавонед дар гражданство биспорӣ. Грин карта барои муҳлаташ то 10 солай. 10 сол метавонед мисол бе ягон чиз роҳат карда гарде. Хоб, зиндаву сарбаланд бошед. Каналда подписатсия кунед. Дарсои дигара интизор.